дуруд ҳамдиёрони гиромӣ, умедворам ки хуб ҳастед. имрӯз барои шумо нони немисӣ мепазем. асосан олмониҳо картошкаро хеле дӯст медоранд ва нонашон бо картошка аст. марҳамат, тамошо кунед. барои ин аввал каме картошкаро мувофиқ ба диди худатон ва каме ё 2 дона пиёз ё каме пиёзро метавонед, ним кило пиёзро, ним кило картошкаро пӯст канда дар равғани гарм мезирбонем. чун ҳамешагӣ баъде ки кам дар равғани мо гарм шуд, равғани растанӣ бошад беҳтар аст. вақте ки равған гарм шуд, каме пиёзро реза карда меандозему бирён мекунем. сипас аз болои пиёз картошкаро картошка ва пиёзи бирён кардаи мо тайёр шуд. акнун ба он 4 дона ё 3 дона тухмро шикаста андохтан лозим аст. тухмро ҳамеша пеш аз он ки ба ин маҳсулотҳо андозед шуштан хуб аст, чунки тухми шустагӣ ин аз микробҳо тоза будан аст. тухмро меандозем, ба он метавонем ки мурч, намак, зира, ягон кабутии хушк ё кабутии зинда майда карда андохта хуб омехта намоем. сипас баъде ки он тухмро омехта кардем, акнун мо метавонем дар инҷо дар олмон як намуд сухарӣ мефурӯшанд, 80 сент мебошад ва ин кӯфтаи нони хушк мебошад. аз ҳамон ман мегирам. тайёр аст. агар шумо метавонед ки дар хона нонро пухта хушк карда ёки нони хушк агар дар хона ҷамъ шавад, онро кӯфта метавонед ки чунин хӯрок тайёр кунед. бисёр бомазза аст, пушаймон намешавед. ман ин кӯфтаи хушк яъне сухариро гирифта бо ин маҳсулоти тайёр карда картошкаву тухм якҷоя мекунам ва мекобам.
онро мисли нон тунук карда, ҳамвор карда, бо кафгир зебо карда шумо метавонед ки дар алови ҳарораташ 80 дараҷа муддати 20-25 дақиқа пазед. агар бо кафгир ҳамвор кунед бисёр хуб мешавад. Мисли ман тамошо кунед, чӣ хел бо кафгири пластмассӣ ман онро ҳамвор карда истодам. бисёр зебо мешавад. Шумо метавонед ки рӯи ин нон гул монед. ин ба таб ороиш кардани шумо вобаста аст. нони олмонӣ бо картошка тайёр шуд. Дар Олмон картошкаро бисёр ҳам дӯст медоранд, гуфта будем мо. ана нони картошкагии мо тайёр шуд. Марҳамат дӯстон, бисёр бомазза, бо иштиҳо. умедворам ки маро дастгирӣ мекунед. Бо мо бошед.